дуруд ба шумо бинандаҳои азизи барномаи Субҳи Тоҷикистон. Айни ҳол мо дар мактаби ронандагӣ ки воқеъ аст дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе қарор дорем. Чун нашри якуми бахши ронанда аст, мо мавзӯеро интихоб кардаем ки барои бинандаҳои азизи мо бисёр муҳим аст. моро ҳамроҳ бошед ва ҳатман хоҳед фаҳмед ки кӣ ва кадом шахс метавонад ронандаи дар ноҳияи Фирдавсӣ дорои таҷҳизоти инноватсионӣ истеҳсоли давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон аст. Дар пойгоҳ имкон аст ки дар як рӯз то 80 нафар машқҳои ронандагӣ анҷом диҳанд ва то 90 нафари дигар бо воситаҳои нақлиёти сабукрав ва боркаш имтиҳони амалии ронандагӣ супоранд. хонандагоне ки ҳуҷҷатҳои худро ба ин мактаби ронандагӣ месупоранд, сараввал аз муоинаи тиббӣ мегузаранд. баъд аз қабули ҳуҷҷатҳо хонандагон 39 рӯз дарси назариявӣ мегузаранд ва дар як рӯз як навбат ба дастгоҳи электронӣ нишаста тавассути компютер дарсҳои амалиро меомӯзанд. мақсадҳои ҳомидова аз зумраи ҷавондухтаронест ки ба ин ҷо ҳуҷҷат супоридааст. дар як муддати кӯтоҳ ман тавонистам ки дарсҳои назариявӣ ва амалиро тавассути компютер аз худ кунам. изҳор медорад ӯ. мақсадҳои хеле хушҳол аст ки ҳуҷҷатҳояшро ба мактаби ронандагӣ супоридааст. пас аз машғулиятҳои дарсӣ ман тасмим гирифтам ки ҳуҷҷатҳои худро ба мактаби ронандагӣ супорам ва айни ҳол дар ин ҷо таҳсил намуда истодаам. дар мактаби ронандагӣ дарсҳо дар сатҳи олӣ мегузарад. омӯзгорон баъд аз дарси назариявӣ ҳамроҳи мо омада дар назди компютер чӣ тавр рондани автомобилҳоро дар шаҳр ё берун аз шаҳр меомӯзам. бояд қайд кард ки довталабон барои гирифтани шаҳодатномаи ронандагӣ рӯз ба рӯз зиёд мешаванд. ин ҳушдорӣ ба он хотир аст ки ҷиҳати омӯзиши беҳтари касби ронандагӣ ба автомошинаҳои таълимӣ довталабон амалан таҷрибаи малакаи ронандагиро ҳосил намоянд. ба роҳу аломатҳои роҳ хуб диққат диҳанд, то ҳангоми ҳаракат дар роҳ ҷони худ ва дигаронро зери хатар нагузоранд. бовар дорем ки хонандагони мактаби ронандагӣ ин нуқтаро хуб дарк карда пайи омӯзиши дақиқ мешаванд ва ба ин васила аз бехатарии худу мусофирон ва пиёдагардон меандешанд. дар дастгоҳи тренажёрӣ мувофиқи барнома 4 соат машғулиятҳои амалӣ гузаронида мешавад. баъд аз ин 4 соати машқҳои амалӣ онҳо дар автомобилҳои таълимӣ вогузор карда мешавад. дар дастгоҳи тренажёрӣ барои омӯзондани ронанда омада дар дастгоҳи тренажёрӣ барои аз худ кардан барои курсии нишасти худро ба мувофиқи худ туғрӣ карда, тасмаи бехатариро баста омӯзонида мешавад. педалҳои идоракунӣ ва суръатхудӣ ва боздории таваққуфӣ инҳо омӯзонида мешавад. баъд аз 4 соати машғулиятҳое ки онҳо аз худ мекунанд, вогузор карда мешавад дар автомобилҳои таълимӣ. шахсоне ки аз ҷиҳати рӯҳӣ солим ҳастанд, бино ҳастанд, онҳо ронанда шуда метавонанд. шахсоне ки ронанда шуда наметавонанд, аз ҷиҳати рӯҳӣ онҳо носолим ҳастанд ва чашмои онҳо дида наметавонанд. онҳо ронанда шуда наметавонанд. вақте ки ҳуҷҷат месупоранд, онҳо ба гурӯҳҳо дохил мешаванд. гурӯҳҳо аз дараҷаи А ва дараҷаи Б ва дараҷаи С мешаванд. аз рӯи ихтисос мешавад. дараҷаи А идора карда ҳуҷҷати ронандагӣ мототсикл, ҳуҷҷати ронандагӣ дараҷаи Б ин воситаи нақлиётҳои сабукрав аст ки вазнбардошт то 3,500 килограмм. ҳуҷҷати ронандагӣ дараҷаи С ин воситаҳои нақлиёти боркаш аст ки инҳо мувофиқи рӯзҳо таҳсил мекунанд. ҳуҷҷати ронандагӣ дараҷаи А 31 рӯзи хониш аст, ҳуҷҷати ронандагӣ дараҷаи Б 39 рӯзи хониш аст ва ҳуҷҷати ронандагӣ дараҷаи С 49 рӯзи хониш дорад. баъд аз машғулиятҳои назариявӣ онҳо ҷазб карда мешаванд дар дастгоҳи тренажёрӣ. баъд аз дастгоҳи тренажёрӣ онҳо дар машғулиятҳои амалӣ гузаронида мешаванд. мактаби ронандагӣ дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе афзалияти бештар дорад. чунин шароит имкон медиҳад ки ронандагони оянда хуб хонанд, тамоми нозукиҳои ин касбу ҳунарро аз худ намоянд, бе кӯмаки касе имтиҳон супурда соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ шаванд. ҳадаф аз бунёди чунин пойгоҳҳо ва дар сатҳи ҷаҳонӣ ба роҳ мондани ҷараёни таълим баланд бардоштани касбияти ронандагон, хусусан ронандагони ҷавон, беҳтар намудани фарҳанги ронандагӣ ва билохира кам кардани теъдоди самараҳои нохуши нақлиётист.
бинандаҳои азиз, ин буд бахши ронанда ки ин лаҳза мо аз мактаби ронандагии ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе манзуратон гардонидем. Инҷо бахши ронанда ба анҷом мерасад. Дар идома моро ҳамроҳ бошед.